афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. тадбири харгӯшчаҳо. дӯстони азиз, имрӯз ман ба шумоён ин афсонаи хеле аҷоибро мехонам. инак гӯш кунед. буд набуд, дар як замоне дар як маконе бешае буд нопайдоканор. дар он беша паланги бераҳме зиндагӣ мекард. паланг худро подшоҳи ҷонварон хонда эълон карда буд ки ҳар ҷонваре ки дар беша зиндагӣ мекунад, ӯҳдадор аст барои ман сайде биёрад ва ҳар ҷонваре ки фармонро иҷро намекунад, ҷон аз даст медиҳад. аз паланг метарсиданд. ҷонварон ӯро бад медиданд, вале намедонистанд ки чӣ кор кунанд. ҷонварон ба зуми паланг тоб наоварда, ҳар кадоме ба сӯи гурехта ҷон ба саломат бурданд. дар он беша ба ҷуз рӯбоҳи пиру харгӯшҳо ҷонваре намонд. рӯзе паланг сар ба хона бароварду ба чор сӯ чашм андохт, вале ҷонваре ба саломи ӯ наомад ва сайде барояш муҳайё нашуд. паланг гурусна монду аз хонаш берун рафт. рафт, бешаро холӣ дид. дар қаҳр шуд, наъра кашид даҳшатовар. ба ҳадде даҳшатовар ки шохаҳои арчаву санавбару тӯс аз шиддати бод ларзиданд. чанд харгӯш ки дар ин наздикиҳо паноҳ бурда буданд, рӯ ба гурез оварданд. мегурехтанд ва нохост ба рӯбоҳ бархӯрданд. ҳа, тарсончакҳо, куҷо мегурезед? аз кӣ тарсидед? пурсид рӯбоҳ. оҳ, рӯбоҳ хола, мо аз хашми паланг тарсида гурехта истодаем, гуфтанд харгӯшҳо. оҳ, метарсем, рӯбоҳ хола. агар аз ҷонат сер нашуда бошӣ, ту ҳам гурез. куҷо меравам ман? ноз карда гуфт рӯбоҳ. инҷо ватани ман аст. ман инҷо ба дунё омада ба синни пирӣ расидам. фақат дар ҳамин ҷо чашм пӯшиданиам. шумо ҷонваракони нодон намедонед ки роҳи халосӣ аз паланг чист? не, намедонем, гуфтанд харгӯшҳо. ту ҷонвари ҳушёр ва доно мегӯянд ки ту гургро ҳам ба дом афтондаӣ, шағолу хирсро ҳам. ба мо бигӯ ки чӣ кор кунем? рӯбоҳи айёр ба харгӯшҳо фаҳмонд ки бо чӣ роҳ метавонанд палангро фиреб доду аз ҷабри ӯ халос шуд. харгӯшҳо сухани рӯбоҳро шуниданду писандиданд ва ба ҷустуҷӯи паланг рафтанд. дери нагузашта зери дарахти азиме бо ӯ рӯбарӯ шуданд. харгӯшҳо палангро дида дар ҷояшон шах шуданд. агар суханони рӯбоҳ ба хотирашон намеомад, кӣ медонад ҳолашон чӣ мешуд? маслиҳати рӯбоҳро ба ёд оварданду ба худ омада ба сӯи паланг таъзим карда салом дода гуфтанд. оҳ, подшоҳи кулли ҷонварони ҷангал, мо омадем то
то назди ту қарзи салом ба ҷо оварему ҳадияи худро бисупорем. аммо аз роҳ паланге баромаду ҳарчи доштем аз дасти мо гирифт. паланги гурусна аз ин хабар ба ғазаб омаду фарёд зад: чаро гапи дурӯғ мегӯед тарсончакҳо? дар ин беша ба ғайр аз ман паланге нест. ман подшоҳи ин бешам. ҳаст гуфтанд харгӯшҳо, айнан мисли ту бузург, хашмгин. куҷост он бешараф? нарра кашид паланг. ӯро ба ман нишон диҳед. агар дурӯғ бигӯед, шуморо порра мекунам. ҳей бузурги беша, дурӯғ намегӯем, гуфтанд харгӯшҳо. ҳамроҳи мо биё, худат бубин ки мо туро фиреб додаем ё на. харгӯшҳо палангро ба назди чоҳ оварданду гуфтанд: ана ин аст хонаи он носипос. паланг лаби чоҳ омаду даруни оби оинавор софи чоҳ акси худро дид ва гумон кард, ки он паланги ҳақиқист. дандонҳояшро хашмгинона ғиҷирос занонда оташ гирифт, нарра кашид. паланги даруни об низ гӯё дар ҷавоб дандонҳояшро ғиҷирос занонду мисли ӯ нарра кашид. тоқати паланг тоқ шуду фарёд зад: эй нобакор, маро боз масхара мекунӣ? ҳозир ман ба ту нишон медиҳам. паланг хашмолуд худро ба чоҳ андохт ва баъди фурсате дигар садое аз вай набаромад. харгӯшҳо бошандагони бешаро ҷамъ оварданд. рӯбоҳ карнай навохту харгӯшҳо таблак заданд. оҳу сурнай кашиду садои карнаю таблак доираю сурнай шунида аз чор тараф ҷонварон ҷамъ омаданд. ҳар кас ба дигарон ситам кунад, мисли он паланги золим ҷазояшро мебинад. бачаҳои азиз, ин буд афсонаи тадбири харгӯшчаҳо. ба мо ҳатман бинависед, ки оё кори харгӯшчаҳо дуруст буд ё на. дар ҳамин ҷо афсонаи мо ба поён мерасад. хайр, ба шумоён хоби хушро таманно дорам то вохӯрии оянда. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.